Мунтахаби наврасони то 16 солаи Тоҷикистон таҳти роҳбарии Зайниддин Раҳимов чемпионати Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказиро, ки дар душанбе ҷараён дорад, бо ғалаба оғоз кард. Дар даври дуюми мусобиқа дастаи мо ҳамсолони худ аз Қирғизистонро бо ҳисоби 2-0 шикаст доданд. Дар дақиқаи 53-юми қисми дуюми дидор Масрур Ғафуров аз ҳайати наврасони Тоҷикистон аз зарбаи пеналти ҳисобро кушод ва бозингарони мо ба пеш баромаданд. Бо гузораи 17 дақиқа футболбози навраси тоҷик Шерафган Саидов тӯбро бо сар вориди дарвозаи мунтахаби наврасони Қирғизистон кард. Бо ҳамин тартиб рақобати дастаҳои наврасони Тоҷикистон ва Қирғизистон дар доираи бозиҳои даври дуюми чемпионати Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ бо ҳисоби 2-0 хотима ёфт. бозии навбатии худро шогирдони Зайниддин Раҳимов бо ҳамтоёни худ аз Узбекистон доир мекунанд. Вохӯри мазкур имрӯз соати 21 баргузор мешавад. дар рақобати дигари даври мазкур мунтахаби Узбекистон бо ҳисоби калони 6-0 наврасони Афғонистонро шикаст дод.